салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар борае ки бисёриҳо канал доранд. Масалан, вақте ки телефоншон вайрон мешавад ё ки ягон камбудӣ мешавад дар каналшон, мехоҳанд дар дигар телефон логин паролшонро бизананд, мутаассифона натонистесанд. Ҳамин савола бисёр муддат доданд, як чанд каси уже аллакай менависад дар комментария ва хоҳиш карданд ки мо ҳамин хел видео кунем барои шуморо нишон додан. Бародаро, ва ҳозир мо нишон метаҳем шуморо ки чӣ хел правилна бизанем. Бародаро, фаромӯш накунед, вақте ки шумо логин паролтонро мекушоед, дар ҳолати логин паролтонро правилни кушодан, агар як нуқта шумо хато кунед, метавонад ки карочи шумода надрояд каналтон. Ва ҳозир ман шуморо нишон метаҳам чӣ хел, ҳатто ба записи экран не, ҳамин хел прямо нишонтон метаҳам ки чӣ хел. нигоҳ мекунем. Агар ки вообщем шумо телефонтон масалан ютуби телефони нав мегиред, ягон аккаунт дора ютубтон ё ки надорам нишон метаҳам. нигоҳ кун, дар инҷа интихоб мекунед ютуба, ютуба интихоб мекунед, масалан ютуб ҳуй мешавад ва дар тарафи ростша нигоҳ кунед, як лула, яъне ки значоки бояд ютуб шавад. Ва агар ки ютуби шумо надошта бошад, масалан яъне ки оли нав мехареш, аккаунт надора, амида меҷиқем промой, яъне ки создат менависад, создат аккаунт ё ки существуни аккаунт навистагӣ. Масалан ин айма ҳозир ки дора, инҷа нигоҳ кун, вақте ки айма дора, болои чи да ина стрелкара дидестен, стрелкаи майдаҳа ё ки дар барш дар инҷа як хел телефоно плюс меброя. ина масалан зер мекунама стрелкара, ина уже анам хел меброя. дидестен, уна болора нигоҳ кунед, тарафи угла плюс баромадагия ва зер мекунем плюста, анам хел меброя. шуморо якум мепарса, логинтона мега ва логинтона шумо мезанед. ҳозир биём подсветкаро баланд кунам ки шумо спокойно бинед ва анам хел ҳозир ҷа карочи мара коди телефонро пресидест мезанам. ҳозир нигаҳ кунед, инам хел баъд уже рӯшани бад шид ку нормали шид. ҳо карочи анам хел шумода мепарса, ёлки палки ҳолиам бошанай. анам хел карочи шумода анам хел чиз мепарса ва дар ана ҳамиҷа якум меода зер мекунед, логинтона мезанед. ина ма аму логине ки канал кушодан дар кадоме тамошо кард ҳамуро мезанам. карочи англиси қатъи канал кусодан рақами себт бад собачка ина нигоҳ кунед чӣ хел мезанад. карочи собачка gmail.com. ина уже якум логинат мешавад, яъне ки якум бор логини шумо мешавад. ва вақте ки логинтона ки задед меброя, яъне ки иҷа шумода дале меҷиқи дале туғри каршума иҷа ду нуқта дадам дар канал кусодан. ина нигаҳ ка карочи меброя, вақте ки шумо дадед уже дале меҷиқен. карочи ина дале меҷиқен, ёлки палки чӣ ба хеле гуфтед аз канал кусодан. я минут бестен. карочи дӯстон, ма иҷа собачка mail.ru холӣ кардам. ана ки ина нигоҳ кунед, собачка gmail.ru мешавад ва ҳамин хел мебанаш. агар ҳамунҷа собачка просто обычный mail.ru кунед, намедроя. собачка gmail.ru мекунед, ина меҷиқен дале, ина уже даромад. дидед? агар ҳамунҷа вақте ки логинтона мезанем, пешаи канечкайку mail.ru собачка мемонед gmail.ru, яъне ки ҳарфи j не чӣ хел фаҳмонам шуморо. корочи ҳарфи г мешавад, j хонда мешавад. масалан j инами ҳарфа чӣ хонда мешавад. ҳозир ҷа уже дар логин рафт. корочи ина нигоҳ кунед, уже баъдан
шумо дуюмбора мепурсатон парол ва мезанин парола. Ман да парол нависта будам. нуқта 69 59. ина уже дуюмбора паролтона мепурса ва вақте ки паролтона даден меҷиқин дале автоматически рафтак дар каналтон медроя. ягон камбудӣ нест. ина мебарем боло. добавить номер мада дар кор нест, барое ки ма масалан чӣ кардагиам ай шуморам логин аму номеротон уже подтвердид кардаги боша меша. барои ман канала подтвердид накарда будам. меҷиқин ина дале ва принимаю уже все автоматически медроя дар канали навтон, яъне ки аму канали пешинатон дар ютуби телефони навтон бародаро. ин миқадар кор дора. ягон хатогӣ накунед. як нуқта метавона ки вобшим канали шумора яъне ки дигар намона ки дар каналтон бидроед. як обични нуқта. ба ҳамин хотир короче як нуқта метавона ки канали шумора намона даромадан. ба ҳамин хотир бародаро пешаи регистратсия кардани каналотон, пешаи ое ки шумо канал мекушоед бо диққат аҳамият битем. бинависен ҳамон чизе ки шумо мемонем парола логинтонда бинависен дар як ҷо монеш беста ки биёвеша. дар телефонтон нанависен намонем. ба хотири чӣ? барое ки ин хеле вайрон мешавад дигар гум мекунем. хонатон хай бисёри шумо ягон сандуқ доред, шкаф доред, ҷои документатон ҳамон ҷо барҷида ҳамон логин паролтона бинависен бимонеш ки вобшим ягон вақт хеле случаи шиданда биёвен ва короче чӣ кунед кортона буд кунем бародаро. ба ҳамин хотир чӣ хеле ки шумо дидем ман задам ина ҳамон чизе ки ман ҳамон канал кушодани якум қисм вақте ки ман видео кардам ҳамон логин парол ма ина ҳамон хеле якум логина мезани дим парола мезани уже медроя худаш. ягон камбудӣ несте бародаро. агар бо ягон ҷоша нафаҳмидем ҳатман комментария нависем ва ман барои шуморо ёд метам, яъне ки мефаҳмонамтон ки чӣ кор кунем бародаро. ва фаромӯш намекунем мисли ҳар вақта дар описанияи канал силка аст. силка чия? танҳо дар силка метавонед через телеграма даромада дар инҷа медроед. дар силка короче каналай телеграмада дар онҷа шумо метавонед подпискаи масалан новинка ин подпиское ки мебарад кардани подписка колокольчик дигар чиз ҳамвор ҳамаша ба качество мо мепартум. шумо медроед мегиред ва ман видео кардагиам дар бораи мондани эффектҳо масалан харамид кардани подписка дигар чизо ҳастай видео. шумо медроед тамошо мекунед, яъне ҳамонро ба ай ҳамон канал метавонед бисёр чиз бигиред. музика без авторский прав мепартом, колокольчик, ҳамон чизои тозаш, фонои короче качествени, короче умуман ҳама чӣ мешава. фақат байра ҳатман телеграма кушонед. барои блогерда лозима ки телеграма, инстаграм, контакти ҳамин чизо бояд ҳатман дошта боша. ман ҳар як баромадам мегӯм ҳамин гапора, боз ҳам мара менависанд ака номрои имота номрои ватсап таптид. ба ҳамин хотир бародаро айма хафа нашед шумо. ман то ҳадди имкон ба хотири шуморо ба ҳар як саволи шуморо як ҷавоб як видео кардаистам ки шумо масалан пеши дигар кас сархам накунед ва меҳнати худтон бидроед пешравӣ кунед дар каналтоно. ягон каса зоран накунед бародаро. ба ҳамин хотир бояд блогер тамоми социални сетора дошта боша. фаромӯш накунед ки агар видеоро 1 секунд 2 секундча гузарондем пропускат кардани видео и зарари шумо, ба хотире ки як ҷое ки шумо пропускат мекунед видеоро метавонад ки дига шумо натонед умуман як ҷояму масалан наворе ки мо мекунем дар бораи ягон чиза фаҳмондан бифаҳмед. хайр бародаро, видеоро чӣ хеле ки шумо диден уже осона ва агар ягон фикри ақида ягон чиз доред дар комментария нависед, ман ҳатман дар шумо ҷавоб медиҳам. ёки ягон савол ягон чизига доред инстаграм мо мебуроем медроед менависед ва мо боз ҳам ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. хайр барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид бародаро. сарбаланд зинда бошед. иншоаллоҳ ки боз дар видеоҳои оянда бо шумо мешавем бародаро. хайр агар бо ягон чизе ки нофаҳм боша нависед комментарияда ҷавоб метамтон. зиқ нашед. Так что зинда бошем, фақат ба пеш.